Э, ака. Чӣ? Хеле духтара кишваи афти тираби, ин музои пои тираби. Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't Alright, so- keep going till I got it. I won't give up till I'm on top. Yo, yeah. no, I ain't the type to give up. If I Ассалому алайкум, акай Баха. Ва алайкум ассалом. Чӣ хел, корбор чӣ хел? Раҳмат. Дар исм мисал чӣ гапае? Ассалому алайкум, хат подписчикот, хай савол ҷавоб кунем. Хай, салому алайкум, бародаро. Дар канали Барори кор ҳозир шумо қарор дорен. Ами сай рӯз қати Макс мега барнома кунем. Намедонам, чӣ барнома, ягон саволоша намедонам, мардак барӣ. Хай, умедворам, ки барнома шумо да маъқул мешавад, чӣ хеле ки ман худам да маъқул нест ҳозир. Хай, мерем, ма гӯш кардам, чӣ мегӣ? Ягон гуноҳ кардам, Макс? Салому алайкум ба подписчикои Барори кор. Якум савол. Баха Барори кор гуфт, батла бас кардам. Не ки ози мо дидестем, барномаош да яхе чахчах кеста, ки типа бо батл мемона. Я чӣ хел фаҳмем? Чӣ бахилӣ дорӣ? Бинависем дар комментария, бачако, ами чӯ бахилӣ мекунам? Барои ма сими тархезондӣ. Да Барори кор батла бас кардем, гуфтагиам батла бас кардем. Лекин хай, видео кардесем, ки батл мемонем, батл мемонем. Хай, намедонам, ку подписчико чизе ки бинависанд дар ҳами мардак бари ми вайда чӣ ном дорад? Ида гав занем, ида. Любой чида. Гап нест, лишь бы гав занем. Гам мухлисон хе бинависанд, хе бинависанд, ки батл монем ё намонем. Чуани да Барори кора или да Баха Ибрай каналаш да мешава, ки ягон батл монем. Баха Ибра чӣ каналай? Баха Ибрай канали нав кардагӣ будем ва мо гуфтем, ки нашод ҳами мошину ҳами гап хабар кунем, мошину автосервис таки ҷале. Хай, оз вай дар процесс рафтеста, ягон фикрша мекунем, либо мошин, либо магазин, магазини Барори кор, магазини там хеле либоса. Короче, в итого фаҳмиди охирон барои батл. Бачаҳо фаҳманд, ман нафаҳмам. Комментар ход ту мара сим сар хезондим, муш хоб дорум, сим сар саати 1 омада, бихе, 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 хестем. Дальше. Чанд сол шид дар ҳами Ютуб фаъолият дорем? 4 сол ба фикр мешавад. Дар ҳами 4 сол ягон кас 100%, рӯз, моҳ, соли таваллуди шуморо намедонад. И ман мехоҳам, ки дальше надонам. Бачаҳо бисёриёш мехоҳад, ки бидонанд. Охай, чӣ мегӯянд, ӯ духтара сол таваллудша напурс, бачара пурсидам. Хай, ами чанд солаем охи? Рост шаб гӯ, ки паспортам мемонам. Паспорт намемонӣ, бимон охи. Хай, на, пускай будет 18 декабр, ира ҳама медонанд, 18 декабр доши, дар Инстаграм история мекунад вақт, солиш 90-ай. Пир шуда якаку. Хай, 90-ам боша. Кадом мактаб хондагиен шумо? Мактаби Чайковский, ба имя Чайковский, рақами 7. Ҳозир как раз дар ҳамун мактаб биё, ҳами гап, саволи зур додӣ. Бисёрии, на самом деле, ма ҳамсинфои ма бисёрие, ки дар мактаби рақами 7 ба номи Чайковский хондагиай, бисёрӣ ҳаму мактаба ремонт кардесем, ягон кусок кусок шанамони, Макс. Боша, агар. Ҳастай, мо группа дорем дар WhatsApp. Мардак бари мактаба мо ҳам хеле ремонт кардесем, чиста ами одамое ки ами дар ҳамон мактаб хондагианд, дар одамое ки метавонанд пул роӣ карда мекунанд, нафарое ки дар Тоҷикистон бошанд, ӯ одамо ҳамонҷа мераванд, ёрдам мекунанд. Мо ҳамон мактаба ремонт кардистем, ҳама каса, бачаҳои ами деҳаи химон, мактаба рақами 7 ба номи Чайковский ремонт кардистем. Нафарое ки дар он мактаб хондагием ва намедонен, шумо метавонед ки иними номро дар WhatsApp бинависен, дар ҳамон группа добавить тон куна, бибинен ки мактаба чӣ хеле ремонт кардистанд ва метавонед ки даст агар ягон сум роӣ кунен, марҳамат. Ира ман нагуфтаистам ки ҳаматон, ира ман чиста гуфтаистам, нафарое ки дар ҳамон мактаб хондагианд ва дар ҳамон деҳаи номаш Шаҳристон зиндагӣ мекунанд. Тамом, ҳамин қа мехостам бугум. Ҳамин савол мада маъқул шид, раҳмат, саволи зур додӣ. Тамом, дальше саволо. Баха Ибра қати Қорисалоҳ маслиҳат карданд, ки ҳаҷ мерем, ҳама рафтан, шумо мондем. Ҳамин темара дар ҷои мо қати Қорисалоҳ дар кадом видео чахчах карда будем? Я барнома да чахчах карда будем канали ма да, неки набуровардум. Чуа набуровардӣ? Охир акай Қори ҳама саволҳоро уже шорж карда буроварда буд. Ман ха ӯ саволе ки ира набуроварда будам. Хай, иҷа и хелае ки ма дар ҳамҷа ҳамаша доказать кардам, ку ки буд чиз, ҳамаша ма доказать, ма тайёр будум. Ӯ видео намебурояд, дар иҷа бугин. Намебуроя. Короче, ма тайёр будум 100%. Мо қатимон договор ам хе буд, ки вақте ки ма бирам, аки бона нест, и повод нест, может, Аллоҳ розӣ набуда, и ягон на бона, на повод, на ҳичи. Бачако, ман розӣ будум рафтанда. Мо договор кардем, ки заранее бигем, ки мо ай Тоҷикистон кира фарёд кунем, Мариора ва Макс бояд қатимон мерафт. Ана мо бояд договор и мо ҳамин хел буд. Бо ҳеч ки ман наметавонам компания Фрида зада рафта, ҳаматон бахшиш, ва ман наметавонам ки уҷа бирам, дистанционный кор кунам. Уҷа ки рафтӣ, хай, зикр мекунӣ, уҷа ки рафтӣ, тобо мекунӣ, 24 соат дар телефон намешинӣ. А вақте ки мо ҳами мардак барим, съёмка мебиёем, съёмка мебиёем, телефони корхона как ми ҳами 40 минут агар съёмка кунем, телефони корхона мардак бари 10-15 та уже звонок у 10-15 та вопрос шидай. Барои ҳамин ва мора гуфтем, ки пешакӣ биген. Макс, хитам шоҳид будӣ ва хитам медонӣ, явно, правильно? Вақте ки мо уже конкретно розӣ будем, моро 2 рӯз монданда гуфтанд, ки аввал ман чанд бор навистем, занг задам ҳамон одаме ки ҳамин корро мебинад, билет милет мехарад, ду се бор занг задамаш, навистимаш, гуфта ки меҳмон дорам, вай мекунам. Аки ман хима оправдать накардаистам, просто по факту. Хай, в итоге ки 2 рӯз мондан занг задан, гуфтанд, ки паспорта рӯй ки гап хабар кунем, бирин, ки ман гуфтам, ки наметавонам рафта, бахшиш. Ман уже дигар наштам, хати вай 4 соат вай карда, ман гуфтам, наметавонам рафта, бахшиш, барои чи ки гапҳои мо вообще дига хе буд, тавҷа вообще дига хешид. Хай, насиб, иншаалло, Аллоҳ розӣ боша, мерем. Рафта омад қати Хоҷи Салоҳ чӣ хела? 100%. Ман гап ма даки байн иҷа иҷа ҳеҷ гап надора, на гап гирехта, на ҳечи. Бо ҳами саҳар навистимаш, ма қория мардак бари ҳами саҳар навистим қория, ки салом алейк кардем. Рафта омад қати шон нависта чӣ хела? Ӯ акай Шаҳбоз 100%. Чӯ ягон барнома нест қатиш? Барнома нест, не ки рост гуфта меша. Ишам ай мухлисо хоҳиш мекунем, ки ҳамин мухлисо бинависанд, мо мегирем, барнома мекунем. Ҳамин короткий короткий ответ метум. Қати Барон, қати Ленмастер, Карлеон, қати ё барнома намешавад? Гапа рости, акай Барон қати вообще гап задагӣ нестем ягон бор, может, ман нашиносам. Ленмастер қати дар Инстаграм мумкин чахшах кардагӣ бошум, Карлеон қатиам чахшах кардагиам, не ки нашод барнома. Хай, мебинем, мухлисо интересовать кунанд, давай, погнали. Ба қачон чахшах намекунӣ? Барои барнома и зависит ай мухлисо мекунанд. Ҳамин мухлисо агар бихоҳанд, мекунем. Я идея доштен, то что да. Тоҷикистон ам хеле реперову блогерора меорен, короче, 2 рӯз ҳам меҳмондорӣ, ҳам ду барнома карда ҷавоб метен. Чӣ шидем? Идея ҳозирам дар сар ҳаста, не ки фильтровать кардестем. Идеяра дар ҳамун канали ба хайбара мегум, раскрутить кунам и канала бимонем, бо канала продвигать кунем. И да фикр ҳастай. Киёра оварданием ба? Аки мо ами мехоҳем, ки ӯ каналда ами сразу топо сар кунем. Мисол, айки? Хай, иҷада аки плани ма ҳама хелае, ки на самом деле ами, например, акай Барон, акай Шаҳбоз, апи Умеда Парсаева, ҳамёра мехоҳам. Бала бо да сар як фикри дигаам омада буд, лаҳзаҳои гуворо мехоҳам биёрум ҳамҷада, ҳам дар байни бачаҳако як шӯхӣ ҳамхелӣ кунанда, хитса кадӣ, ҳами лаҳзаҳои гуворогӣ кунанд. Имина ҳамҷада? Не, аки иҷода не, ӯ ами ҳаста ку залое, ки ранг батл проводить мекардем, да план ҳаста, хеле планон да ҳастай, планон да ҳаста, иншоалло мешавад. Ҳамҷарам созай ку? Иҷара созай, не ки иҷара охи вағовиқ мумкин нест. Анҷа вағовиқ мумкин нест. Хай, ман қа савол доштум. Ягон гапи ногуфта мондай? Ногуфта ҳами қаки бачаҳако дастгирӣ кунен, пешрави айтани мо тамом. И ҳафтаи рӯз душанбе чӣ видео мебироям? И ҳафтаи рӯзи душанбе бояд қатъи Далершо видео кунам, интервю бигирам, ба акай баъди қатӣ ва бисёро одамо қатӣ бояд интервю бигирам. Ман ҳами интервю мефоҳам, рӯ парӯ бишинам, гап занам. Барои ҳама кам как ози ҳамира фильтровать кунем, ҳатман ҳайдимиш мешем. Худо нигаҳбонтон, бачако. Мир вашему дому. Баха. Нести худат? Не, ман мегӯм, ки просто дастгирӣ кунанд, тамом. Ҳам я лайк, ҳичи гап надора, биҷи қис бирава. Тамом, ман дигар савол надорам. Хай, агар савол надошта бошӣ, ман худам савол дорам. Без хеле кайса, ман худам савол дорам. Ту чӣ қадар ягон кор накардӣ дар каналат? Бефара шудагим, дам гирифтестам, канала мефурӯшам, ягон кас канал. Насамам дили ку ами иними чанд қа ман дар Ютуб набудум? 2 моҳ буд, 3 моҳ. Ами 2-3 моҳ хеле маҷбур мекардам, меомадам, съёмка мекардам. Медони айрӯи чӣ буд, мардак бари айрӯе, ки иними била съёмка мекунӣ, расход мекунӣ, ис мезанӣ, ис мезанӣ, я одам я лайк не уна наменависа, ки била баха ба я бура ҳеҷ гап надору. Хам бинавис, ки бахаҷон ба пеш дурӯғ, ай пеш ягон чи бинавис, ки ҳамин мотивация буда. Ҳеҷ ягон кас ягон чи наменавис. Чӣ хеле ба худат зиқидаси баланд гавза? Ҳамура мегум, охи була мегум, мегири иним хеле меои, иним ҷода съёмка мекунӣ, хитару та сиёҳу сафед мекунӣ, дурӯғ роста мегири, мардум вай я лайк, я комментария бикунан, ҳеҷ намекунем дигар ин корро. Ман на блогерӣ мекунам дигар, на ҳеҷ кор намекунам. Лайк монем, моне, накунем, намонем, ман намекунам дигар. Манам лайк то намемонам. Ман дигар гапот нагӯш намекунам. Дай бачакам ҳазор раҳмати калон, гапто надорум. Маъда барои комментариёто мехонам. Комментария чорта комментария боша, ҳафта комментария хубай, ҳаматон да гап надорум. Мир вашему дому. Баха у вас был в гостях. Let's go.